ду проекти хона мешавад. Ду проекти хонаи майда ки камразход мешавад. Анами якум проекти аму хонай. Як проектуш бо ғишти пухта ҳисоб кардагиай ва як проектуш бо ғишти лои. Анаи дуюм проектай. Ям проекти ду хонагай. салому алайкум бародаро, салому алайкум тамошобинон ва касоне ки моро ҳозир тамошо доранд. бародаро, имрӯз видео дар мавзӯи ду проекти хона мешавад. Ду проекти хонаи майда ки камразход мешавад. Ду проекти хона мешавад. Ду проекти хонаи майда ки камразход мешавад. Ду ҳуҷраган ҳамора мо разходша ҳисоб кардагем айнол то будшавиша. Проектҳои майда ки камразходакан ҳамора мо ҳозир ба шумо ҳамаша гап мезанем айнол то будшавиша. Як проектуш бо ғишти пухта ҳисоб кардагиай ва як проектуш бо ғишти лои. Ҳамира мо ҳозир ҳамаша ба шумо гап зада метем чанд сум дар ҳами хонаҳо расход мешавад. Видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. рафтем. чӣ ки дидесем бародаро, анами якум проекти ҳамо хонай 12 ба 7 ду ҳуҷра якта калидор дора. хонаҳо 6 ба 3 калидор 4 ба 6. намера полни расходша мо гап мезанем бо дуюм проект расходша гап мезанем. ина видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. на расходи фундамента гап мезанем. расходи фундамент 50 пагони метр шидагиай обши 70 да 50 рехтагиан. симент 60 халта меравад 43 сомонӣ 2580 сомон. арматур 40 дона меравад 14. арматури 12 20 сомон 800 сомон мешавад 20 сомонӣ. шебен 1 камаз меравад 600 сомон. қум 1 камаз меравад 300 сомон. санг 2 камаз меравад 400 сомӣ 800 сомон. сим 5 килограмм меравад барои армирод кардан 15 сомӣ 75 сомон мешавад. устопули бародаро 1 пагони метри ҳами фундамина 30 сомонӣ мерезанд 1500 сом пули устопули мешавад. обши расходи ҳами фундамин бародаро 6655 сомон фақат дар фундамин ҳами хона расход шидагиай. наку мо расходи стенаша гап мезанем. расходи стена бародаро и якум проект бо ғишти пухта ҳисоб кардагем. расходи стена бо ғишти пухта 290 баландиш. ғишти пухта 14000 дона меравад 45 дирами 6300 сомон мешавад. симент 40 халта меравад 43 сомонӣ 1720 сомон мешавад. қум 1 камаз меравад 300 сомон. тол 2 рулон меравад 70 сомӣ 140 сомон. сетка 2 рулон меравад барои связка кардан 200 сомонӣ 400 сомон мешавад. устопули бародаро як ғишти ҳаму хонара 30 дирами мечинанд 4200 сомон пули устопули ҳаму стенаи хона мешавад. обши расходи стена 13600 сомон дар стенаи ҳами хона расход шидагиай. анаку расходи киришаша гап мезанем бародаро. расходи кириша дар хонаи 12 да 7 конверт пӯшондагиан. тахтаи дастак нестропила 6 метра 050 ка баруш 15 40 дона меравад 100 сомонӣ 4000 сомон мешавад. тахтаи таи дастак таи дастако дар болои девор меистад 6 метра 025 200 ка баруш 15 10 дона меравад 48 сомонӣ 480 сомон мешавад. тахтаи чорни бародаро 6 метра 025 баруш 10 70 дона меравад 30 сомонӣ 2100 сомон мешавад. тахтаи стойка барои кириша тайёр кардан 6 метра 0 сараковка баруш 15 30 дона меравад 87 сомонӣ 2610 сомон мешавад. рекаи подшифер бародаро 6 метра 5 да 5 30 дона меравад 30 сомонӣ 900 сомон мешавад. шифери тоҷик хати мо ҳисоб кардагием бародаро азбисни шифер 80 дона меравад конверт пӯшондагиан 50 сомонӣ 4000 сомон мешавад. мех обши 15 килограмм меравад дар кириша 10 сомонӣ 150 сомон мешавад. устопули як шифер ҳамо хонара 25 сомонӣ мезананд 2000 сомон пули устопули ҳамо кириша шидагиай. обши расходи ҳами хона бародаро ина
фундамент 6655 сомон, стена 13006 сомон, кириша 16240 сомон. Общий расходуш 35955 сомон дар ҳами хона расход шуда дар рамкаш. Анамияй проекти якумон бародаро чиқал дидестен хонаи камрасходай бо ғишти пухта. Акнун мо дуюм проектта ҳисоб мекунем, ҳамаша ба шумо гап мезанем. чиқал дидестен бародаро, анаи дуюм проекттай ям проекти духонагай як калидор дора, ду хона дора, 9-6 да 7 метр шидагай, хонаҳо 3 да 6-20 шидаган, калидор 2 да 6-20. Анамира мо полни расход шози гап мезанем. Общий фундаментуш 45,60 пагони метр шидагай, 70 да 40 рехтаган фундаментира. Амира мо расходша буровардагӣ. Симент 55 халта меравад, 43 сомони 2365 сомон. Арматур 35 дона меравад, 4 6 метр арматури 16 35 сомони 1225 сомон мешавад. Шебен як камаз меравад 600 сомон, қум як камаз меравад 300 сомон, санг як камаз меравад 400 сомон, сим 5 килограмм 15 суми барои армирут кардан 75 сомон мешавад. Устопули бародаро як пагони метри ҳами фундамина 30 сомони мерезанд, 1368 сомон устопули ҳами фундамин мешавад. Общий расходи фундамини и проект бародаро 6333 сомон дар фундамин ҳами хона расход шудагиай. Ана расходи стенаша гап мезанем. расходи стена бо ғишти лои ҳисоб кардаги меша, як ряда 270 баландиш. ғишти лои 7000 дона меравад, размеруш 3216 да 12 50 дирами 3500 сомон мешавад. хок барои раствор 2 камаз меравад, 200 сомони 400 сомон. сетка барои связка кардан 2 рулон меравад, 200 сомони 400 сомон мешавад. тол 2 рулон меравад, 70 сомони 140 сомон. устопули бародаро як ғиштаму лоира 30 дирами мечинанд, 2100 сомон пули устопули мешавад. общий расходи стенаи и проект бародаро 6540 сомон дар стенаи ҳами хона расход шудагиай. расходи киришаша бародаро мо даиҷа нанавистем. общий расходи ҳамун киришара гирифтагем. ҳамун киришае ки дар якум хона мо ҳисоб кардем расходша, ҳамун материал 100% дар ҳамин хона мерасад, гарантияш қатъӣ. ана общий расходи хона рамкаш фундамент 6333 плюс стена 6540 плюс кириша 16240 сомон. общий 29113 сомон дар и хона, дар и проект расход шудагиай. чиқал дидем бародаро, ҳарду проекти камрасходай, майдакай, дуҳуҷрага метавонен мисол касоне ки бо ин проектҳо маҳқуланд, номерои WhatsApp дар описани видео мешавад, нависен, бо суҳбат мекунем. ҳамин буд видеои имрӯзамон бародаро. иншоаллоҳ видеои беҳтарин мешавад, проектҳои беҳтарин мешавад. дастгирӣ кунен, комментария, лайк, мо ҳам видеоҳоро пешкаши шумо мегардонем. агар видеои мо ба шумо маҳқул шид боша, ҳатман лайк дар комментария нависед бародаро. дар канал подписатсия кунед, аз видеои ояндаи мо бохабар бошен. мо ҳатман проектҳои беҳтарина пешкаши шумо мегардонем. боқӣ дар панои Аллоҳ бошен, дастгирӣ кунен. хай то видеои оянда.